Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳамаи видеои моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед ва бовар карда билет мехарем. Бошенам батон да ҳурмат, раҳмат ай ҳамат миннатдорум. Дар аэропорти Домодедово қарор дорем ва хостем ай нархи навои билет шуморо хабардор кунем. Айни замон бигем ай Москва ба Тоҷикистон қиматтар шидагия, чӣ хел ки дар видеои пеш гуфта будем ки наздики ид шава қимат мешава, ҳар сол ҳамихелае ки наздики ид шава қимат мешава, аз сабабе ки уже самолёта ҷош кам мемонад, чанд қайки ки ҷо кам мондан гира ҳамон қадар билет қимат мешава. Ҳастанд мисол ами рейсҳои ҳозирада ки нафарҳое ки 6-7-8 ҳазор харида буданд, ҳозир боша Москва душанбе инами имрӯз ё ки пагада 22-24 ҳазор гирифтаистиян. Ва дар бораи нарх навои билет Мадина маълумот метиҳад. Барои билет номером дар кинҷи видео ҳастае ки 5693 телефон мекунем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҳамашда ҷавоб гардонем, но агар ки ҷавоб дода натонистем дар WhatsApp менависед, иншаллоҳ ҷавоб мегардонем. мисол ҳамдигарфаҳмӣ шава, мешава ҳолатҳое ки одновременно 10 одам телефон кунам, мо успед карда наметонем ки ҳамаи ӯра ҷавоб гардонем. ва барои граница перескат кардан бигем аз 30 000 боло ёфтестем ки Армения, Ташкент ё ки дигар шаҳрҳо, но Тоҷикистон ҳам рафта омадаистиян, кулоб арзонтар меғалта. Баъди ид боша билетҳо арзон, ай ранги пештараки то 6-7 ҳазора ёфтан метонед. хай бо иншаллоҳ саволҳо дигараш мешава, дар комментария менависе, ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда комментариёда ҷавоб гардонем ва бо Мадинаҷон худаш дар бораи билетҳо маълумот метиҳад. Ассалом ба ҳама. Москва душанбе то 2 май 15600 то 24500. Абади ид аз 7300 то 10500. Москва Кулоб то 2 число 18500 то 22500. Баъд 2 число 5600 то 10500. Москва Худжанд то 2 число 13300 то 16500. Баъд 2 число ҳамаи число 12000 аст. Душанбе Москва моҳи май ай 19000 то 22500. Кулоб Москва аз 18000 то 21800. Худжанд Москва 22000 то 22500. раҳмат. баъд чанд кас навистае ки ранги робот гап мезана, ягони хали гап, ягон шӯхӣ кунӣ, шитоби видео интерес нашава, ягон чо намегӣ, ами охирда як гап мегӣ тамомаш мекунӣ. ва гап зан чӣ мегӣ шуна нафарҳое ки тамошо мекунанд? Я не знаю, что сказать, простите. ҳоли бо мегӯянд ки тоҷикӣ қати гап зан. Ну, Аллоҳ сабршон тия. Хо, ну боше ҳаматон гап нест.